салому дуруд дӯстони ман. Криштиану Роналдуро яке аз беҳтарин футболбозон дар тамоми таърихи футбол меноманд. Он нафаре аст ки ҳатто дар бозиҳои дуюмдараҷа барояш ғалаба муҳим мебошад ва барои муваффақ шудан дар майдон ба ҳамаи кор омода аст, хусусан дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо ки Криштиану Роналдуро шоҳи ин мусобиқа меноманд. Нишондодҳои амалгари португалӣ дар доираи Лигаи Чемпионҳо дар ҳақиқат ҳайратовар мебошад. Ӯ дар ин мусобиқа бештар аз ҳама бозӣ кардааст, бештар аз ҳама ҷоиза ба даст овардааст, шумораи бештари ғалабаҳоро дар бозиҳо дорад, беҳтарин бомбардири Лигаи Чемпионҳо аст, бештар аз ҳама дар бозиҳои хонагӣ гол задааст, бештар аз ҳама дар меҳмонӣ гол задааст, бештар аз дигарон дар плей-офф гол задааст, бештар аз ҳама дар финалҳо гол задааст. Дар ин мусобиқа бештар аз дигарон аз пеналти гол задааст, бештар аз ҳама гол аз зарбаи ҷаримавӣ, бештар аз ҳама гол бо сар, бештар аз ҳама дубл анҷом додааст, бештар аз ҳама хетрик кардааст ва инчунин беҳтарин ассистенти Лигаи Чемпионҳо ба ҳисоб меравад. Ин нишондодҳои Криштиану дар ҳақиқат кайҳонӣ мебошанд. УЕФА метавонад ҳатто пас аз анҷоми карьераи Роналдо номи мусобиқаро ба номи Криштиану Роналдо иваз кунад. охир ин ҷо дастаи дӯстдоштаи ӯ аст ва ҳамон дастае аст ки роҳи ӯро барои расидан ба қуллаҳои баландтарини футболӣ боз кард. офарин Криштиану, лайк мон агар ӯро беҳтарин футболбоз дар таърих шуморӣ. Бо ҳамин тамом